جمهوریوی راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студио бо шумо Қурбонзода Қурбон ва Назарзода Мадина. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров суҳбати телефонӣ доир намуданд. роҳбари давлати мо президенти Қирғизистонро ба муносибати зодрӯзашон Сидхан табрик гуфта ба ӯ саломатии бардавом, саодатмандӣ, ҳамчунин дар фаъолияти давлатиашон комёбиҳо дар роҳи пешрафти Қирғизистони дӯст орзу намуданд. дар рафти суҳбат ҷонибҳо масъалаҳои равобити дуҷонибаи Тоҷикистону Қирғизистонро баррасӣ карда, алоқамандии худро ба рушди мусбати ҳамаи паҳлӯҳои муносибатҳои ду кишвар дар рӯҳияи ҳамсоягии нек таъкид доштанд. энергия неъмат аст, сарфаи оқилонаи он масъулияти бузург. идомаи корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати истифодаи оқилонаи нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар. тақдими китоби шоҳнома, иқдоми фарҳангӣ дар вилояти Суғд ва истиқболи сокинон аз ин тӯҳфаи арзишманд. ободониҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ, аз гулгашту роҳҳо то иншооти иҷтимоӣ чӣ корҳо анҷом шудаанд? тавсия барои кишти тирамоҳӣ, омодагии хоҷагиҳо, имкониятҳо ва пешбинии мутахассисон барои мавсими нав. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. дар шаҳри Душанбе ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 марти соли 2025 дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 баргузор гардид. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Усмоналӣ Усмонзода ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 марти соли 2025 дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 баргузор гардид. дар ситод омодагии шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ба зимистонгузаронӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар ҷаласаи мазкур намояндагони вазорату идораҳои соҳавӣ, аъзои ситоди ҷумҳуриявӣ ва роҳбарону масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок намуданд. дар рафти ҷаласа аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ доир ба омодагии соҳаи иқтисодиёту иҷтимоиёти шаҳру ноҳияҳо барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 аз ҷумла дар муассисаҳои соҳаи маориф, тандурустӣ, фарҳанг, нақлиёт, корхонаҳои саноатӣ, хоҷагии манзилию коммуналӣ, раёсатҳои матлубот, шабакаҳои барқӣ ҳисоботҳо манзур гардида, дар ҷараёни ҷаласа оид ба камбудиву мушкилиҳои ҷойдошта дар ҳар як шаҳру ноҳияҳо вобаста ба маблағгузорӣ барои харид ва захиранамоии маводи сӯхт, захираи маводи озуқаворӣ ва зидди лағжиш, омодагии иншоотҳои энергетикӣ ва дигар масъалаҳо ибрози назар карда шуд.
дар ҷанбаст аз ҷониби муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон ба вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ вобаста ба таъмини иҷрои нақшаи захираи маводи зарурӣ ва сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 супоришҳои мушаххас дода шуданд. энергетика соҳаи муҳимтарини пешбурди иқтисодиёт ва иҷтимоиёт ба шумор меравад. манбаи асосии истеҳсоли қувваи барқ ин захираҳои обии мамлакат мебошанд. бинобар ин имрӯз аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тамоми тадбирҳо андешида мешаванд ки захираҳои обии кишвар самаранок истифода гарданд. гузориш дар ин хусус. баландшавии ҳарорати ҳаво, камшавии боришот, обшавӣ бо суръати пиряхҳо, камшавии оби кӯлу дарёҳо, хокбориш ва коҳиш ёфтани имкониятҳои табиӣ натиҷаи тағйирёбии иқлим аст. аз 14 000 пиряхи тоҷикистон ки барои тамоми минтақаи осиёи марказӣ аҳамияти ҳаётӣ дорад, давоми 30 соли охир беш аз 1000 пирях ба нобудӣ расидааст ки сарчашмаи асосии онро коршиносон ба хушксолӣ ва дигар ҳолатҳои марбут ба тағйирёбии иқлим медонанд. тағйирёбии иқлим ки ба зиёд шудани чангу ғубор, кам будани боришот, паст гардидани сатҳи оби дарёҳо оварда мерасонад, ба соҳаи энергетика низ бетаъсир намемонад. фасли тирамоҳи соли 2025 нисбат ба солҳои қабли қариб ки камбориш мушоҳида гардид, яъне ки моҳи хушктарин дар 10 соли охир ба ҳисоб меравад. агар мо таҳлил ба солҳои 10 ё 11 соли қаблӣ гирем, миқдори боришот танҳо ба меъёри иқлимӣ 30% ташкил дод. соли 2024 бошад нисбат ба меъёри иқлимӣ 208% ташкил дод ки ин нисбат ба соли 2025 бениҳоят камтар аст. рӯзҳои боронӣ дар моҳи ноябри соли 2025 бошад танҳо 2 рӯзро ташкил дод ки як рӯзаш дар ноҳияҳои водӣ буда, 2 рӯзи дигар бошад дар ноҳияҳои доманаку, кӯҳӣ ва баландкумро мушоҳида гардид ки миқдори боридани боришоти барф танҳо 100 метр аз сатҳи барф баланд мушоҳида гардид. дар соли қабл агар мушоҳида кунем, рӯзҳои боронгарӣ дар моҳи ноябри 2024 12 рӯзро ташкил дод ки ин нисбат ба соли 2025 хеле нисбатан зиёдтар мебошад. агар мо аз рӯи ҳарорати ҳаво гӯем, соли 2025 ҳарорати ҳаво дар меъёри иқлимӣ мушоҳида гардид. бояд қайд кард ки ҳарорати ҳаво ба миқдори боришот таъсири худро намерасонад. ин танҳо аз ҷараёнҳои атмосферӣ вобастагӣ дорад ки аз кадом минтақа ҳавои хушк мебиёяд ва ё аз кадом минтақа ҳавои гарм мебиёяд. дар робита ба коҳиш ёфтани захираҳои обӣ ва бо ин сабаб кам шудани истеҳсоли нерӯи барқ, айни замон дар баъзе минтақаҳои кишвар маҳдудияти барқ ҷорӣ шудааст. мақсади маҳдуд намудани қувваи барқ дар ин шабу рӯзҳо омилест барои мунтазаму устувор намудани таъмини барқ дар рӯзҳои сарди фасли зимистон. аз рӯи таҳлилҳо бармеояд ки моҳи декабри соли гузашта аллакай дар ҷумҳури зимистон мушоҳида гардида буд. соли 2025 бошад дар ҷумҳурӣ ҳарорати ҳаво нисбатан гарм пешгӯӣ карда шуда буд ва инчунин мушоҳида низ гардид ки ҳани ҳаво тағйирёбанда дар баъзе минтақаҳо бошад кам абри бебориш мушоҳида гардид. санаи 1 декабри соли гузашта бошад дар ҷумҳурӣ ҳатто дар шаҳри душанбе ҳавои боронӣ буд ки дар як шабона рӯз то 10 миллиметр борон борид. санаи 1 декабри соли 2025 бошад дар ҷумҳурӣ ҳавои кам абр мушоҳида гардид. ҳарорати ҳаво шабонга 1 дараҷа хунук шуда, ҳарорати рӯзонаи ҳаво бошад то 16 дараҷа гарм буд ки солҳои қабл чунин вазъ боду ҳаво пешгӯӣ нагардида буд. агар солҳои қаблро мо мушоҳида кунем, моҳи декабрро аллакай ба барфу борон пешвоз мегирифтанд. соли 2024 бошад санаи 8 декабр дар ҷумҳурӣ 8 сантиметр барф дар худи шаҳри душанбе дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад ва боридани барфи бошидат пешгӯӣ карда шуда буд ва то ҳам мушоҳида карда шуд. аз моҳи декабри соли 2025 бошад танҳо санаи 5, 8 ва 9 бошад дар ноҳияҳои водӣ буда танҳо боридани борон мушоҳида пешгӯӣ карда мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ ва баландкӯ бошад боридани боришоти борону барф дар назар буда, ҳатто дар ноҳияҳои водӣ буда боридани барф пешгӯӣ нагардида истодааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳарорати ҳаво дар ноҳияҳои водӣ буда нисбатан гарм аст. агар солҳои қаблӣ дар моҳҳои ноябр ва декабр боришоти барфи зиёди барфу борон ба назар мерасид, соли ҷорӣ дар ин моҳҳо ба таври назаррас коҳиш ёфтааст. идомаи эҳтимолии раванди тағйирёбии иқлим, обшавӣ бо суръати пиряхҳо метавонад дар оянда ба ҳаҷми захираҳои оби минтақа ва ҷаҳон таъсири манфӣ расонида, ба соҳаи хоҷагии халқ аз ҷумла энергетика таъсири бештар расонад. аз ин рӯ коршиносон иброз медоранд ки сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ дар кишвар имкон медиҳад ки иқтидори нерӯи барқ давра ба давра зиёд гардида таъминоти аҳолӣ бо барқ беҳтар гардад.
استفاده مقصدناک نیروی برق در هر یک عائله، تشکیلات و مؤسسه‌ها و کارخانه و کارگاه‌های استحصالی اهمیتی اولین درجه داشته، استقلالیت انرژتیکی را تحکیم می‌بخشد و پیش راه محدودیت را در تامین نیروی برق در همه ساحه‌های مملکت می‌گیرد. новобаста аз бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ вазъ дар ин самт нигаронкунанда боқӣ монда камбудиҳои соҳа ислоҳ ва ҳалли саривақтӣ мехоҳад. бо назардошти ин аз ҷониби кормандони мақомоти прокуратураи шаҳри турсунзода ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миёни истифодабарандагони нерӯи барқ корҳои ташвиқотию тарғиботӣ пурзур карда мешаванд. зимни амалӣ сохтани чунин корҳо ба сокинон ва намояндагони корхонаву ташкилоти шаҳр маводҳои иттилоотӣ ва суҳбату мулоқотҳо доир гардиданд. истифодаи оқилонаи нерӯи барқ барои беҳтар шудани шароити зиндагии аҳолӣ аҳамияти калон дорад. бо вуҷуди корҳои анҷом додашуда дар ин самт то ҳол мушкилот боқӣ монда, барои ислоҳи он чораҳои ҳуқуқӣ ва ҳам баланд бардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ оиди истифодаи дурусти нерӯи барқ зарур мебошад. бо назардошти ин дар шаҳри турсунзода сокинон аллакай дар манзилҳояшон панелҳои офтобиро насб намуда бо барқи доимӣ таъмин ҳастанд. аз ҳамин панелҳои офтобӣ ки нав баромадагӣ аз ҳамин чиз мондам. ҳозир танқисӣ намекашам, дар хона 24 соат свет дорам. вобаста ба истифодаи оқилонаи нерӯи барқ имрӯзҳо аз ҷониби масъулини мақомоти прокуратура дар якҷоягӣ бо намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва шабакаҳои барқи турсунзода корҳои фаҳмондадиҳӣ пурзур карда мешаванд. имрӯзҳо коргарон ва мутахассисону муҳандисони нерӯгоҳи барқи оби Роғун дар ҳама қитъаҳои сохтмонии ин иншооти азими гидроэнергетикӣ фаъолияти самарабахш доранд. азму иродаи қавӣ ва мушкилнописандии бунёдгарони Роғун аст ки новобаста аз чӣ гунагии вазъи ҳаво корҳои нақшавӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯи талаботи сохтмонӣ амалӣ карда мешавад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. нерӯгоҳи барқии обии Роғун пуриқтидортарин иншооти силсилаи нерӯгоҳҳои руди вахш мебошад ки аз 6 агрегат иборат буда тавоноии ҳар кадом 600 мегаваттро ташкил медиҳад. ба андешаи мутахассисони соҳа нерӯгоҳи барқии обии Роғун бо иқтидори 3600 мегаватт беш аз 17 миллиард киловатт-соат калонтарин нерӯгоҳи барқии обӣ дар минтақа хоҳад буд. нерӯгоҳи барқии обии Роғун як иншооти бузурги асри нав барои Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бунёди Роғун ба кишвар имкон медиҳад ки яке аз сарватҳои табиии худ нерӯи обиро ба манфиати ҷомеа ва иқтисоди миллӣ васеъ истифода кунад. мутахассисон бар он назаранд ки пас аз пурра ба фаъолият шурӯъ намудани нерӯгоҳи барқии обии Роғун Тоҷикистон ба кишвари сабз табдил меёбад. Роғун дар баробари тавлиди нерӯи барқ дар танзими оби дарёи Вахш ва умуман ҳавзаи Амударё нақши калидӣ мебозад. идоракунии оқилонаи захираҳои обӣ барои кишварҳои минтақа ки ба хоҷагии қишлоқ такият доранд аҳамияти ҳаётӣ дорад. бунёди Роғун моро бо истиқлолияти энергетикӣ мерасонад ва дигар нерӯгоҳое ки дар ҷараёни ҳамин дарё қарор дорад тӯли чандсолаҳо муҳлати истифодабарии онҳоро зиёд мегардонад. бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун дар тақсимоти об дар фаслҳои гуногуни сол пешгирӣ ва бартараф намудани хавфи селу дигар офатҳои табиӣ ва имконияти таъмини кишварҳои поёноб бо оби полезӣ нақши бузург дорад. бунёди чунин иншооти азими аср дорои таҷрибаест ки бо беҳтар шудани ҳамкориҳои муҳандисӣ иҷтимоӣ ва иқтисодии мамлакатҳои ҳамсоя шароит фароҳам меорад то ки дар оянда онҳо метавонанд соҳиби шабакаи ягонаи энергетикӣ гарданд. тавлиди нерӯи сабз аз ҳисоби нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба масоили муҳити зист низ таъсири мусбат мерасонад. ҳангоми истифодаи нерӯи барқи обӣ партови газҳо қариб вуҷуд надорад ки ин барои беҳтар кардани вазъи экологии минтақа муҳим мебошад. бо афзоиш ёфтани талаботи ҷаҳон ба энергияи тоза Роғун метавонад ба яке аз марказҳои калидии тавлиди нерӯи пуриқтидори барқ дар Осиёи Марказӣ мубаддал гардад. дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия маросими ҷоизасупории озмуни байналмилалии санъати китоби кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид ки дар он китоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавлоно ва тамаддуни инсонӣ сазовори ҷои аввал дониста шуд. ҷаҳонгир Сафарализода ва Хуршеди Саидаҳмад гузориш медиҳад.
озмуни байналмилалии санъати китоб бо мақсади тавсеаи ҳамкориҳои байналмилалӣ байни ноширони китоб, баландбардоштани фарҳанги нашри китоб, рушди санъати китоб, таблиғи беҳтарин дастовардҳои нашриётҳо ва табодули арзишҳои маънавию фарҳангӣ байни кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил аз соли 2004 инҷониб баргузор мешавад. муассиси он шӯрои байнидавлатии иттиҳоди давлатҳои мустақил оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи матбуоти даврӣ, нашри китоб, тавзеаи китоб ва полиграфия мебошад. ҷумҳурии тоҷикистон дар ин озмуни байналмилалӣ дар наминаҳои мухталиф ба дарёфти 9 ҷоиза ноил гардид. боиси ифтихор аст ки китоби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавлоно ва тамаддуни инсонӣ ки тавассути нашриёти ирфон ба нашр расидааст, дар наминаи гуфтугӯи тамаддунҳо сазовори ҷойи аввал дониста шуд. ҷумҳурии тоҷикистонро дар ин озмуни байналмилалӣ бо ширкати 7 кишвари аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва беш аз 60 нашриёт ҷараён гирифт, масъулини вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон намояндагӣ карданд. диққати ҳакамонро бештар ҷаҳони маънавии нависанда дар таълифи китоб ва сифати полиграфии он ба худ ҷалб менамояд. бояд зикр намуд ки нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар арҷгузорӣ ва эҳтиром ба адибон ва донишмандони классикии тоҷику форс, хусусан мавлоно ҷалолиддин муҳаммади балхӣ дар ҷаҳони муосир хеле назаррас ва қобили таваҷҷӯҳ аст. пешвои миллат дар тамоми чорабиниҳои фарҳангӣ ва сиёсии кишвар бар аҳамияти мероси гаронбаҳои адибон аз ҷумла мавлавӣ таъкид мекунанд ва ба ин васила тамаддун ва фарҳанги миллии тоҷиконро ба аҳли ҷаҳон муаррифӣ менамоянд. нақши мавлоно дар гуфтугӯи тамаддунҳо дар ҷаҳони имрӯз низ ки гирифтори буҳронҳои сиёсию ахлоқӣ гардидааст, хеле назаррас аст. мавриди таваҷҷӯҳ ва қадрдонӣ қарор гирифтани китоби пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, мавлоно ва тамаддуни инсонӣ дар озмуни байналмилалии санъати китоб худ гувоҳи ин воқеияти замон аст. тақдими тӯҳфаи арзишманди президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон. шоҳномаи безаволи абулқосим фирдавсӣ ба 13244 оилаи шаҳри Бӯстон оғоз шуд. ҳамчунин шоҳномаи безаволи ҳаким абулқосими фирдавсӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба ҳар як оилаи ноҳияи айнӣ низ тақдим карда шуд. тақдими шоҳнома ба ҳар хонадон имконият фароҳам меорад то ҳар аъзои ҷомеа аз таъриху ҳуввияти миллӣ огоҳии амиқтар пайдо намояд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. бо иқдоми фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тақсими шоҳасари безаволи ҳаким абулқосим фирдавсӣ шоҳнома ба ҳар як хонадони мамлакат идома дорад. инак ин тӯҳфаи маънавии беназир ба шаҳри Бӯстон расид. дар доираи ин иқдом дар шаҳри Бӯстон шоҳнома ба 13244 оила тақдим карда мешавад. оилаҳое ки китобро дастрас намуданд изҳор доштанд ки шоҳнома ҳамчун ганҷинаи безаволи таъриху адабиёт дар тарбияи ҳисси ватандӯстӣ, худшиносӣ ва эҳтиром ба мероси ниёгон нақши муҳим дорад. шоҳасари безаволи ҳаким абулқосим фирдавсӣ шоҳнома бо иқдомоти наҷибу фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз нав бо як сифати баланд ба нашр расида имрӯз тақсими он дар шаҳри Бӯстон оғоз гардид. мардуми кишвар аз татбиқи ин иқдоми нек сипосу изҳори миннатдорӣ намуда истода бо як ифтихори баланд бо сарфарозӣ китоби шоҳномаро дастрас карда истоданд. масъулон ҳангоми тақдими китоб иброз доштанд ки чунин ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба тарбияи ватандӯстии ҷавонон, эҳёи арзишҳои миллӣ ва таҳкими худшиносии фарҳангии ҷомеа заминаи мустаҳкам мегузорад. охирҳои моҳи сентябр дар муассиса маҳфили шоҳномахониро таъсис додем ва он ғояҳо, ҳикматҳо ва панду андазҳое ки дар шоҳнома фирдавсӣ барои мо ба мерос гузоштааст, онҳоро дар маҳфилҳо бо шогирдони худ талқин мекунем. гуфта шуд ки тақдими шоҳнома аз ҷониби сарвари давлат на танҳо рамзи арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанги пурғановати халқи тоҷик, балки нишонаи муҳаббати бепоён ба ҳар хонаводаи ҷумҳурии тоҷикистон аст. ин иқдоми арзишманд дар дили ҳар сокини мамлакат эҳсоси ифтихор аз гузашта ва масъулият барои имрӯзро бедор менамояд. насли наврас аз шоҳномаи бузурги фирдавсӣ меомӯзанд ва дар ҳамин рӯҳия худро тарбия месозанд.
یادآور می‌شویم که این اقدام نجیب به افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان راه اندازی گردیده، هدف از آن پیش از همه احیای حافظه تاریخی، گسترش خودشناسی و خودآگاهی ملی و تحکیم احساس وطن‌دوستی و وطنپرستی مردم به خصوص نورسان و جوانان میباشد. اینچنین در ادامه تطبیق این تشبث سال 2026 آزمون جمهوریوی شاهنامه‌خوانی برگزار می‌گردد. این کتابی به زوال ابوالقاسم فردوسی به خواندگان ما نیز دسترس کرده شد. با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی در سال 2026 آزمون جمهوریوی شاهنامه‌خوانی برگزار خواهد شد. من میخواهم در این آزمون اشتراک نموده دانش و ملکه خود را صیقل دهم. تقدیم شاهنامه به زوال حکیم فردوسی از جانب سرور دولت محترم امامعلی رحمان به هر عائله تاجیک تحریکی بزرگ در تحکیم معنویات و فرهنگ ملی و بقای دولتداری تاجیکان می باشد. با دستور هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نشر نو و مکمل اثر به زوال شاهنامه ابوالقاسم فردوسی به تمام خانواده‌های مملکت دسترس گردیده ایستاده است. توسط عملی گردیدن این تدبیر بزرگ فرهنگی به ساکنان عینی نیز این شاهاثر به زوال دسترس گردید. امروز به هر یک عائله تاجیک تحفه نمودن اثر به زوال فردوسی از سیاست معرفت پرورانه پیشوای معظم ملت است. شاهاثر به زوال حکیم فردوسی شاهنامه در خودشناسی ملی بلند برداشتن هویت ملی برای تربیت نسل نورس و در روحیه وطن‌دوستی تربیت نمودن نسل نورس خدمت خواهد کرد. امروز تقسیمات تحفه ارزشمند پیشوای معظم ملت به هر یک خاندان تاجیک امروز در ناحیه عینی با او یک احترامی بلند خودشناسی صورت گرفته ایستاده است. ساکنان ناحیه از اقدام فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت که به هر یک خاندان تاجیک دسترس نمودن شاهاثر به زوال فردوسی منتداری خویش را بیان می‌نمایند. این دومین کتاب تاریخی پرقیمت مردم تاجیک است که با تشبث و غمخواری رهبر دولت به مردم همچون تحفه رسانیده می‌شود. اقدام مذکور نه تنها ارزگذاری با آثار گرانبهای ادبیات کلاسیک تاجیک میباشد، بلکه جواب به نیازهای معنوی جامعه با مطالعه آثار نیاگون به خودشناسی ملی و حس وطن‌دوستی بیشتر رو می‌آورند. چون این اقدام‌ها باز هم روش یافتن کتابخوانی، احیای فرهنگ ملی و تحکیم خودشناسی ملی را در جامعه تامین می‌نماید. ساکنان و اهل علم و ادب ناحیه این اقدام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را عمل نیک و فرهنگی ارزیابی نموده اظهار داشتند که شاهنامه همچون یک سرچشمه مهم تاریخی و اخلاق جوانان را به ادب، متانت و خودآگاهی ملی هدایت می‌کند. آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است همساله با سرپرستی به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در قلمرو کشور با فراگیری قشرهای گوناگون جامعه برگزار می‌گردد. سال روان اشتراکچیان دور جمهوریوی آزمون از ناحیه مومن‌آباد و میر سید علی حمدانی سزاوار غالبیت و دستاورد ارزنده شدند. چنین کامیابی غالبان با شادی و خرسندی و صمیمیت خاصه در سطح ناحیه استقبال کرده شدند. گزارش در این خصوص. این بزم طرب و شادی و خرسندی ساکنان ناحیه مومن‌آباد است که با مقصد استقبال غالب شاه جایزه آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است در درآمدگاه ناحیه برگزار کرده شد. مراسم استقبال که با افتخار و خوشحالی همگان آراسته شده بود، قشرهای گوناگون جامعه از جمله نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، شعبه معارف، آموزگاران و خوانندگان و دیگر ساکنان محلی با درک احساس فرح و شادمانی فعالانه اشتراک نمودند. تبسم جیانخان خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 ناحیه با اشتراک فعالانه خود در سال روان برنده شاه جایزه آزمون گردیده با دستاورد ارزشمند به ناحیه برگشت. من اشتراکچی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نومیناسیون ادبیات کودکان و نورسان و آثار شفاهی. امروز که من به ناحیه آمدم کلی مردم این ناحیه اینجا مرا پیشواز گرفتند و من از این خیلی خوشنود هستم و گفتنی هم که این جایزه نه تنها از من است، این جایزه از تمام مردم مومن‌آباد است و به همسالان خود چنین توصیه دادنیم همیشه کتاب مطالعه کنید. وقت زود گذر است، هر لحظه آن را باید قیمت شمرد و در پی علم آموختن آن را باید صرف کرد.
иштирокдорони маросими истиқбол ғолибияти табассумро дастоварди тамоми сокинони ноҳия унвон карданд, зеро бо шарофати шоҳҷоиза ба ҳамагон табассуми самимӣ эҳдо намуд. табассуми ҷиёнхон солҳои қаблӣ аз ноком шуданаш дар озмун рӯҳафтода нашуда, бо иродаи қавию устувор ва нерӯи тавонои зеҳнӣ ва дастгирии омӯзгорону волидон ба ҳадафи ниҳоии худ ноил гардид. ман тӯли 4 сол аст ки дар озмуни фироғи субҳи донои китоб аст иштирок намуда истодам ва солҳои қабл вақте ки дар ин озмун ғолиб наомадам аз ин рӯ афтода нашудам ва боз ҳам тайёрии хешро ҷиддитар намуда дар ин озмун иштирок кардам ва имсол шоҳҷоизаи онро соҳиб гаштам. дар муассисаи таълимӣ низ аҳли омӯзгорону хонандагон аз чунин дастоварди сатҳи баланд ифтихорманд шуда, ғолиби озмунро бо хушнудии бепоён пазироӣ карданд. аснои ҷамъомади тантанавӣ чунин муваффақият барои дигарон намунаи ибрат арзёбӣ карда шуд. ман ҳамчун модар ифтихор мекунам ки фарзанди ман дар чунин озмунҳо иштирок карда соҳиби шоҳҷоиза гаштааст. миннатдории хешро ба пешвои муаззам миллатамон президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки чунин озмунҳо ташкил карданд, чунин шароитҳо барои фарзандони мо ташкил карданд ки озодона мехонанд, соҳиби илму маърифат мешаванд, ба халқу ва ватани худ хизмат мекунанд. соли равон аз озмуни мазкур 2 шоҳҷоиза ба вилояти хатлон оварда шуд ки якеи онро сокини ноҳияи муъминобод ноил гардид. аз рӯи натиҷагирии даври ҷанбастии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст 2 нафар аз ноҳияи мир Саид Али Ҳамадонӣ ба гирифтани ҷои сеюм мушарраф шуданд. сокинони ноҳия баҳри истиқболи шоистаи ғолибон дар даромадгоҳи ноҳия маросими бошукӯҳи идона баргузор намуданд. иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони соҳаи маориф, омӯзгорону хонандагон ва дигар намояндагони касбу кори гуногун нишони ҷонибдорӣ аз сиёсати ҳукумати мамлакат, сарҷамъию муттаҳидӣ, ифтихору хушҳолӣ доштан аз муваффақияти ҳамдигарӣ ва таваҷҷӯҳи бештар ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ мебошад. маҳмадалӣ маҳмадалиев ва мукаррама оқилова ғолибони даври ҷанбастии озмун дар соли 2025 мебошанд ва аз чунин комёбии худ изҳори қаноатмандӣ намуда, ғолибияти хешро натиҷаи ғамхориҳои доимии роҳбари давлат нисбат ба насли ояндасози кишвар ва самараи шароити мусоиди фароҳам буда дар самти таълиму тарбия медонанд. ман сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо кӯдакону наврасон чунин озмунҳои бошукӯҳро ки ном гирифтааст фуруғи субҳи донои китоб аст ба роҳ мондааст. маҳз баргузории чунин озмунҳо буд ки давоми солҳои охир таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба омӯзиши илмҳои муосир ва мутолиаи пайвастаи китоб беш аз ҳар вақта афзун гардида истодааст. омӯзгорону муҳассилини таълимгоҳ бо ифтихору хушҳолӣ ғолибонро истиқболу таҳният намуда, дастоварди онҳоро барои дигар хонандагон ҳамчун намуна ва ҷиҳати ҳавасмандгардонӣ тарғиб карданд. ҷавонон низ ҷавобан ба ғамхориҳои рӯзафзуни ҳукумати мамлакат ки баҳри илмомӯзии таълимгирандагон тамоми шароити мусоидро фароҳам овардааст, кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки дар ҷодаи илмомӯзӣ муваффақ гашта дар ободиву пешрафти Тоҷикистон саҳмгузор бошанд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, минтақаи Кӯлоб, ахбор. дар доираи нақшачорабиниҳо ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ёвон корҳои ободониву созандагӣ дар ҳама самтҳо бо маром идома дорад. дар раванди тадбирҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ дар ноҳия дар баробари маблағҳои буҷетиву барномаҳои давлатӣ ҳамзамон соҳибкорони маҳаллӣ ва сокинон ҳиссаи арзанда мегузоранд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. با مقصد اجرای دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، مسئولین ولایت ختلان و نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان در دهه بهار جماعت دهات نورین ناحیه یاوان بنای ایلاوگی تعلیمی را در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 55 به استفاده دادند. بنای ایلاوگی از 2 آشیانه عبارت بوده، دارای 9 صنفخانه می باشد و برای قبول 500 خواننده در 2 بست تحریزی شده است. در همین برابر در دهه پختکار جماعت دهات نورین بنای ایلاوگی تعلیمی در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 56 افتتاح کرده شد. بنیاد انشاءات مذکور قدم مهم در سمت بهترسازی انفراساختار ساحه معارف و فراهم آوردن شرایط معاصر تعلیم برای خوانندگان دهه به حساب می رود. بنا از 2 آشیانه عبارت بوده، دارای 14 صنفخانه و برای قبول 700 خواننده در 2 بست پیش بینی شده است.
симфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон ва саҳми бевоситаи сокинони маҳаллӣ бунёд гардидааст. бо мақсади фароҳам сохтани шароити мусоид ба сокинон, масъулин дар ҷамоати деҳоти Норин маркази хизматрасонии дӯстонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. маркази хизматрасонӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёд гардида, аз ду ошиёна иборат мебошад. дар ошиёнаи якум утоқҳои қабули мизоҷон ҷойгир буда, барои пешниҳоди хизматрасониҳои гуногун ба аҳолӣ фароҳам оварда шудааст. ошиёнаи дуюм бошад аз толори барҳаво иборат буда, барои баргузории тӯи маъракаҳо ва дигар чорабиниҳои оммавӣ пешбинӣ шудааст. ин иқдом ба беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонӣ мусоидат карда, имконияти нав барои рушди фаъолияти соҳибкорӣ фароҳам меорад. бо ба истифода додани маркази мазкур 34 ҷойи кори доимӣ барои сокинони маҳаллӣ таъсис ёфт, ки ин ба баланд бардоштани вазъи иҷтимоию иқтисодии аҳолӣ саҳми назаррас мегузорад. дар ноҳияи Ёвон дар баробари дигар корҳои созандагӣ дар самти бунёди роҳу пулҳо аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. дар ҳамин баробар дар деҳаи зафари ҷамоати деҳоти Норин 1.5 километр роҳи маҳаллӣ ба истифода дода шуд. татбиқи ин тарҳ ҳамчун ҷузъи нақшаи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардидааст. танҳо дар соли ҷорӣ дар ноҳия зиёда аз 70 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию маҳаллӣ дошта мунфаш карда шудааст. дар доираи боздид аз корҳои ободонии масъулини вилоят ва намояндаи ҳукумат, дар хоҷагии деҳқонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Муҳаммадамин 11 воқеъ дар ҷамоати деҳоти Даҳана аз рафти кишти картошкаи тирамоҳӣ боздид намуданд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Муҳаммадамин 11 яке аз хоҷагиҳои фаъол дар самти истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба ҳисоб рафта дорои заминҳои кишоварзӣ мебошад. طبق اطلاع مسئولین با دستگیری مؤسسه دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه یاوان در 2 هکتار زمین کشت کارتوشکا آغاز گردیده است. کشت مذکور با رعایت قاعده‌های اگرotexنیکی عملی شده انتظار می‌رود که حاصل خوب به دست آورده شود. محمد رجب عبدالله‌زاده، موسی نور محمد برای برنامه اخبار. дар доираи тадбирҳои ободонӣ ва созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Қубодиён бо саҳми сокинон ва соҳибкорону шахсони саховатпеша бунёди як зумраи иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, марҳила ба марҳила мавриди истифода қарор дода мешаванд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. баҳри дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 35-уми солгарди истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Қубодиён сокинон бо масъулияти баланд ва рӯҳияи созандагӣ ба бунёди як зумра иншоотҳои муҳими хоҷагии халқ камари ҳиммат баста ба ин васила мехоҳанд ҷашнҳои дар пеш истодаро бо дастовардҳои назаррас истиқбол намоянд. дар ноҳия умуман 171 алан иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст. дар соҳаи саноат бошад 34 иншооти корхонаи хурди саноатӣ ба нақша гирифта шудааст. то ин дам 4 корхонаи саноатӣ ба мавриди истифода қарор гирифтааст. дар зиёда аз 3 корхонаи хурди саноатӣ корҳои сохтмонӣ марҳила ба марҳила давом дорад. дар ин давра барои рушди соҳаи маориф, беҳсозии сифати таълиму тарбия ва ҳалли норасоии ҷойи нишаст аз ҷониби соҳибкорону шахсони саховатпеша диққати махсус равона гардида, бунёди муассисаву синфхонаҳои нави иловагӣ ва бунгоҳу марказҳои саломатӣ дар деҳот ба роҳ монда шудааст. давоми 11 моҳи соли равон дар назди муассисаҳои таълимии ноҳия 52 синфхонаи иловагӣ барои 1300 ҷойи нишаст бунёд гардида, барои насли ҷавону наврас шароити муосиру ҷавобгӯи талаботи замон фароҳам оварда шуд. айни замон дар назди муассисаи таълимии рақами 10 ноҳия як бинои дуошиёнаи таълимӣ сохтмонаш идома дошта то ҷашни 35-уми солгарди истиқлоли давлатӣ ҳамчун тӯҳфаи арзишманд ба насли имрӯзу оянда тақдим мегардад. ҳамзамон бо саҳми ашхоси саховатпеша ва ҳашари дастаҷамонаи сокинони деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Кайхусрав дар назди муассисаи рақами 12 сохтмони 30 синфхонаи иловагӣ барои 800 ҷойи нишаст дар як баст
бо мардум идома дорад. Дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба ин монанд сокинони ватандӯси ноҳияи Хубодиён дар бунёду аз навсозии роҳҳои маҳаллӣ низ диққати ҳамаҷониба дода сол аз сол таъмини мунтазами равоҳои нақлиётро дар ҳудуди ноҳия беҳтару хубтар мегардонанд. Дар ин раванд давоми соли ҷорӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сокинону соҳибкорон беш аз 63 километр роҳҳои байни деҳаҳо мунфарш гардида корҳои чароғонкунӣ дар 12 километри ин масирҳо ба анҷом расонида шудааст. яке аз самтҳои муҳим ва пешравиҳои воқеан назаррас ва чашмраси ноҳияи Қубодиён дар чанд соли ахир ин бунёди роҳҳои замонавӣ, яъне асфалтпӯш гардидани роҳҳо, махсусан роҳҳои байни деҳаҳо ки яке аз намунаи барҷаста дар сатҳи вилоят низ ба ҳисоб меравад. дар як чанд соли ахир дар доираи чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне бунёди роҳҳои замонавӣ ба ҳукми анъана даромада, сокинони бонангу номуси ноҳияи Қубодиён, яъне ки барои бунёди роҳҳо камари ҳиммат баста бо ташаббусҳои созанда ва дастаҷамона дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраки деҳоти ноҳияи Қубодиён чунин роҳҳои замонавӣ сохта мавриди истифодаи мардум қарор дода истодааст. Саноати сабук яке аз бахшҳои муҳими иқтисодиёти кишвар ба ҳисоб рафта дар рушди иҷтимоиву иқтисодии таъмини сокинон бо ҷойҳои нави корӣ нақши назаррас мегузорад. Дар ноҳияи Қубодиён ба ин сояи муҳим диққати махсус равона гардида бо назардошти имкониятҳои мавҷуда таи солҳои охир коргоҳу корхонаҳои муосири саноатӣ бунёд мегардад. Дар минтақаи саноатии ноҳияи Қубодиён айни замон 34 субъект ба қайд гирифта шуда корҳои бунёдӣ дар бештари онҳо мароми тоза дорад. Бештари ин коргоҳҳо асосан ба истеҳсоли маҳсулоти насоҷӣ, матоъ, пойафзол ва дигар молҳои ниёзи мардум равона гардида дар баробари пешрафти соҳаи саноати сабук ҳамзамон баҳри бошуғл фаро гирифтани сокинони ин водӣ мусоидат хоҳад кард. Саидшоҳ Ашурализода, Искандар Саидзода, ноҳияи Қубодиён, Ахбор. дастуру раҳнамоиҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба истиқболи шоиста 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ симои шаҳру ноҳия ва некуаҳволии мардумро ҳар лаҳза тафовут мебахшад. иҷрои саривақтии ин дастуру роҳнамоиҳо симои ноҳияи рӯдакӣ ба хусус ҷамоати деҳоти роҳатиро куллан дегаргун сохтааст. аз раванди ободониҳо дар ин гӯшаи диёр ҳамкорони мо гузориш омода карданд. ҳаммаромӣ ва иҷрои саривақтии дастурҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи рӯдакӣ низ аз ҷониби сокинон хусусан соҳибкорон якдилона ва бо дарки волои ватандӯстӣ эҳсос мегардад. танҳо дар ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳия барои дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 28 иншооти дорои тарҳу таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. дар раванди корҳои ободонӣ сокинон якдилона ва бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ саҳм мегузоранд. бояд гуфт ки ҳамаи ин корҳо дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи даст гирифта шуда ба беҳбудии рӯзгори сокинони ҷамоат нигаронда шуданд. нуфуси ҳамасолаи аҳолӣ ки бозгӯи таъмини шароити хуби зиндагии шаҳрвандон аст дар ноҳияи рӯдакӣ низ талаботи бунёди муассисаҳои нави соҳаи маорифу тандурустиро бештар менамояд. масъалаҳои дастрасии пурраи аҳолӣ ба хизматрасониҳои босифати тиббӣ ва таҳсилоти босифат зери таваҷҷӯҳи махсуси масъулин буда дар ин самт тадбирҳои муассир амалӣ карда мешаванд. ҳоло дар ҳама муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия 119 000 хонанда дар шароити ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои дохил ва хориҷ таҳсил намуда раванди омӯзиш бо ҷалби 4800 омӯзгори соҳибтахассус сурат мегирад. бунёд ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ намудани муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ҷамоати деҳоти роҳатӣ низ бо саҳму иқдоми сокинон хусусан соҳибкорони ватандӯст дар сатҳи баланд мушоҳида мегардад. соли 2025 162 синфхонаи иловагӣ дар дохили муассисаҳои таълимӣ сохта ба истифода дода шуд. ҳама ин натиҷаи таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф мебошад.
ساکنان با جانبداری از سیاست معارف پرورانه راهبریت عالی حکومت جمهوری تاجیکستان جهت حل مشکلی در ساحه معارف جای داشته تدبیرهای سری وقتی اندیشیده تلاش می‌ورزند که مسائل نارسایی جای نشست و دیگر مشکل‌های برآمد تحصیل مانع شونده پر را برطرف کردند. در جماعت دهات راحتی ناحیه رودکی در زمینه دستور و راهنمایی‌های همیشگی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان وابسته به بنیاد حتمی مؤسسه‌های تا مکتبی در هر محله دارای زیاده از 100 خواجگی چاره‌های سری وقتی عملی کرده می‌شود. ساحه طب و رشد آن نمونه از سمت‌های در زمان صاحب استقلالی تاجیکستان به دستاورد و کامیابی‌های نوین نایل گشته محسوب می‌یابد. این روند برابر دیگر منطقه های کشور در ناحیه رودکی بخصوص در جماعت دهات راحتی به طور نظررس مشاهده می گردد. حالا در جماعت مرکزهای سلامتی، بنگاه های طبی و دیگر انشاءات ساحه بنیاد شده با مؤثرترین دستگاه و لوازمات ساحوی تجهیزانیده شدند. برای آماده نمودن کادرهای دارای تخصص بلند کسبی و مطابق ساختن آنها به بازار جهانی مهنت در جماعت مرکز آموزش کسب و هنر و خدمت رسانی تأسیس شده است که در آن امکان از خود نمودن 24 نامگوی کسب و هنر وجود دارد. برای بانوان خانشین کسب‌های دوزندگی، آرایش روی موی ناخن، کسب‌های قنات، آشپز، برای مردهای اینچنین کسب‌های کفشرگری برقی، چلانگری تعمیر اتومبیل، کسب‌های سنتکنیک و برقچی و دیگر کسب‌های امروز به طلبات بازار مهنت و برای مردم پیشکش گردیده است که به‌واسطه اهالی می‌تواند از این بنای بلندصفتی که امروز در این جماعت دوردست ناحیه ساخته آماده گردیده است استفاده برند. جماعت دهات راحتی ناحیه رودکی در مجموع در همه سمت‌های خواجگی خلق رو به پیشرفت دارد. این همه بازگوی جانبداری و همرامی ساکنان از سیاست سازنده و آبادگرانه راهبر دولت محترم امامعلی رحمان را ثابت می‌کند. بیشتر از 4 کیلومتر راه مرکزی جماعت پر را تعمیر و اسفالت پوش شده. این اقدام از جانب صاحبکاران در دیگر کوچه و محله‌ها نیز جریان دارد. بنیاد مرکزهای فرهنگی فراغتی، میدان نشان و پرچم دولتی، آثارخانه، میدانهای خرد و بزرگ ورزشی برای تشکیل و برگزاری مشق‌های گوناگون ورزشی، مرکزهای خدمت رسانی و دیگر انشاءات مربوط به پیشرفت و شکوفایی این گوشه وطن با سهم و اقدام ساکنان یکدلانه و با احساس بلندی وطن دوستی ادامه دارد. عملهای سازندگی و آبادانی و بنیاد راه و پل‌ها در ناحیه دیوشتیچ خصوصا در جماعت دهات وحدت به حکم عنعنه درآمده است. ساکنان همت بلند دهه اوچی با استفاده از مساعد آمدن آب و هوا راههای ناآباد سالهای زیاد موجوده را تحت و هموار و به منفرشگردانی اساسی آماده می‌سازند. ادامه مطلب در گزارش همکاران ما. دهه اوچی جماعت دهات وحدت از مرکز مأموری ناحیه دیوشتیچ 48 کیلومتر و از وادی کلینین‌آباد 18 کیلومتر دور در بین کوههای آسمانبوس جایگیر بوده. مردم این مکان با شکرگزاری از سیاست پیشگرفته رهبریت عالی مملکت و وحدت و صلح و ثبات عمر به سر میبرند. امروز ساکنان احسانکار و صاحبکاران برون مرزی دهه اوچی تصمیم گرفتند که با استفاده از آب و هوای مساعد راههای ناآباد و ناهموار را تخت و هموار نموده به منفرشگردانی اساسی آماده سازند. مسافه راه تجدید شونده 9 کیلومتر را تشکیل داده با راه حشر و استفاده تکنیک‌های مقتدر راهسازی به طلبات زمان امروز مطابق گردانیده ایستاده است. در حشر دست جمعی ساکنان مهنت دوست دهه با افتخار و سرفرازی و حس بلند مهنت دوستی و سازندگی شرکت کرده راههای حدود نقلیاتگرد محلی زیست را که در گذشته همچون راه دشوارگذر شناخته میشد تخت و هموار نموده پهنایی آن را تا به 10 متر رسانیده ایستادند. اهالی زحمت‌پیشه دهه اوچی تاکید می‌دارند که عمل مذکور تحفه ارزشمند به استقبال جشن فرخنده 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان محسوب یافته با این وسیله بابت اقدام بنیاد راههای آباد زمینه مساعد فراهم آورده می شود. در سال جاری از حساب اهالی، صاحبکاران و سخاوتمندان از دهه پایان به مسافه 5 کیلومتر راهی داخل دهه را اسفالت پوش کردند که اگر ما یک جا باشیم همه کسا باشیم اگر تمام کار از دست میبراییم میکنیم. خدا خواهد مردم سربلند دهی اوچی اوگوگ در 2026 باقی مانده راه تا در خانه قادر هستند که
به آخر رسانند. سالهای آخر یک عده تشبث ساکنان و صاحبکاران دهه اوچی و ناحیه دیوشتیج در سمت آباد و زیبا و گلگل شکوفایی یک گوشه وطن به طور کلی احساس گردیده، درک از دستگیری سیاست دوربینانه و خیرتمندانه و دستور و هدایت‌های غمخوارانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌دهد. توفیل سیاست اجتماعی و سازنده پیشوای ملت سیمای شهرک و دهات ناحیه دیوشتیج با قامت‌افرازی ده‌ها انشاءات مختلف ساحه‌های اقتصادی، اجتماعی، معارف و تندرستی و ورزشی و فرهنگی روز از روز آباد و سرسبز گردیده ایستاده است. فعلا با جلب مبلغ‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت و ناحیه دیوشتیج، صاحبکاران وطندوست و اهالی جماعت‌های دهات در مرکز ناحیه و 8 جماعت شهرک و دهات بنیاد کارخانه‌های اقتصادی و اجتماعی، مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، باغچه کودکستان‌ها، بیمارخانه و بنگاه‌های سالمگردانی، خدمت‌رسانی و سودا، فرهنگی و ورزشی بنیاد و منفشکنی راه‌های کلان و خرد نقلیاتگرد ادامه دارد. فردوس عمرزاده، مضبوط بابازاده، آرزو معروفزاده، ناحیه دیوشتیج، اخبار. چون دیگر شهر و ناحیه‌های کشور کارهای آبادانی بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه رشدقلعه با مرام ادامه دارد. در اساس برنامه رشد اجتماعی و اقتصادی ناحیه برای سالهای 2021-2025 که از 92 بند عبارت است، ساحه‌های حیاتاً مهم ناحیه با انفراستراکچور ضروری تامین شده برای بنیاد برقرارسازی انشاءات بیش از 162 میلیون سوم جدا کرده شده است. عین حال در بناهای ساحه تندرستی و معارف و فرهنگ کارهای سازندگی ادامه دارند. گزارش در این خصوص. در زمان صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان، ناحیه دوردست رشدقلعه ولایت مختار کوهستانی بدخشان به صفت یکی از منطقه‌های از لحاظ اقتصادی و اجتماعی پیشرفته مبادل گردیده است. مرکز ناحیه رشدقلعه امروز به یک شهرک آباد و زیبا تبدیل یافته، با بنیاد گردیدن انفراستراکچور موثر برای اهالی محلی جایهای نو کاری فراهم آورده شدند. فعلا در برابر دیگر انشاءات اهمیت اقتصادی و اجتماعی داشته، ساختمان بنای قصر فرهنگ کودکستان برای 200 نفر کودک، بیمارخانه مرکزی ناحیه رشدقلعه با مرام ادامه دارند. ساختمان قصر فرهنگ ناحیه از سال 2024 آغاز گردیده، بنیاد انشاءات مذکور از جانب دیرکسیون ساختمان انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به نقشه گرفته شده است. طبق لایحه بنا دو آشیانه ساخته می‌گردد و در داخل آن 2 اتاق کاری و 2 تالار برای برگزاری چهاربینی‌های فرهنگی جا داده می‌شوند. بنای دیگری ساخته شونده در مرکز ناحیه رشدقلعه این خانه‌های استقامتی 5 آشیانه‌دار میباشند. ساختمان بنا طبق فرمایش دیرکسیون ساختمان انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برای خدمتچیان دولتی پیش بینی شده است. همچنین ادامه کارهای ساختمانی در بنای کودکستان که برای 200 نفر کودک پیش بینی شده است ادامه دارد. فرمایشگر کارهای بنیادی دیرکسیون ساختمان انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بوده، کارهای بنیادی را جمعیت دارای مسئولیت محدود امیر حمزه به عهده دارد. ساختمان بیمارخانه مرکزی ناحیه رشدقلعه یکی از کلانترین انشاءاتی است که در رشد ساحه تندرستی و خدمت رسانی طبی نقش موثر می‌بازد. بنا از 3 آشیانه عبارت بوده، کارهای اندوه‌کنی و بمپوش کردن آن و اندوه‌کنی نمای بنا ادامه دارند. بنای نوبنیاد برای پیشبرد فعالیت کارمندان ساحه حفظ الصحت بهترین دستاورد دوران صاحب استقلالی محسوب خواهد شد. ادامه کارهای آبادانی و سازندگی در قلمرو ناحیه رشدقلعه نشانه از وحدت و استقلالیت وطن بوده. جهت تجلیل سزاوار از جشن 35مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با قامت افراختن چنین بناهای خوش‌طرح و جوابگو به طلبات معماری، سیمای مرکزی ناحیه را بازم زیبا و نظرربا می‌سازند. ماهره طاهر، مبارکشاه رستم، ناحیه رشدقلعه. اخبار. وابسته به تشکل معرفت مالیوی اهالی، گذاشتن به اقتصاد رقمی و به این وسیله رشد بخشیدن اقتصادیات کشور در دانشگاه دولتی کلاب به نام ابوعبدالله رودکی کنفرانسیای بین المللی علمی نظریوی برگزار شد. گزارش در این خصوص. баландбардории саводнокӣ ва маърифати молиявии аҳолӣ дар шароити иқтисоди рақамӣ таҳти ҳамин унвон дар донишгоҳи давлатии кӯлоб ба номи абуабдуллоҳи рӯдакӣ конференсияи илмии назариявӣ баргузор гардид.
конференсияи мазкур омӯзгорону олимон ва донишҷӯёни донишгоҳ инчунин дигар мутахассисону коршиносони соҳаи молияву иқтисоди кишвар ва сатҳи байналмилалиро барои мубодилаи афкор ва пешниҳоди нақшаву барномаҳои мукаммал ҷиҳати таъмини фаъолияти шаффофу босамар дар соҳаҳои гуногун ва гузаштан ба низоми муосири рақамӣ ба ҳам овард. ибтидои конференсия бо намоиш ва муаррифии имконият ва хизматрасониҳои муосири молиявии кишвар аз ҷониби намояндагони банкҳои хусусиву давлатӣ оғоз ёфт. ҳамзамон адабиётҳои тозанашр ва дастурамалҳои гуногуни илмӣ таълимӣ вобаста ба рушди донишҳои молиявӣ низ ба намоиш гузошта шуд. мақсади асосии гузарондани ин конференс дар он аст ки пеш аз ҳама баланд бардоштан ва рушди донишҳои молиявии ҷавонон донишҷӯён умуман аҳолӣ мебошад ва бояд қайд намуд ки дар конференси имрӯза аз ҷониби олимону муҳаққиқони ватанӣ ва хориҷӣ зиёда аз 160 мақолаҳои илмӣ дар шакли маҷмӯа ба чоп расиданд. дар чорабинии имрӯза бонкҳо ва ташкилотҳои амонатии қарзии хурд хизматрасониҳои гуногуни молиявии худро ба маърази тамошо гузошта истоданд ва аҳолӣ ва донишҷӯён бевосита метавонанд аз ин хизматрасонии бонкӣ роҷеъ ба баландбардоштани саводнокии молиявии аҳолӣ як маълумоти мушаххас гирифта тавонанд. баргузории чунин конференсияҳои илмӣ имкон фароҳам месозад ки дар шароити рушди бо суръати технологияи муосир раванди фаъолияти суудманду натиҷабахш ва имтиёзҳои манфиатовари пешбинишуда муаррифӣ гардида мутахассисон аз ҳамдигар табодули таҷриба намоянд. имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон хизматрасониҳои бонкӣ рушд карда истодааст. мо намояндагони бонкҳои тиҷорати бонкҳои давлатӣ дар чорабинии сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда имкониятҳои бонкҳои худро бо тариқи намоиш ба мизоҷон нишон дода истодаем. кӯшиш менамоем ки ба мизоҷон ва ба халқи худ хизмат намоем. коҳиш додани пули нақд, тавбеъ ёфтани пардохтҳои ғайринақдӣ пеш аз ҳама таъмини амнияти молиявӣ буда бовардии мардумро барои рушди фаъолияти молиявӣ зиёд мекунад. мақсади иштироки мо дар ин чорабинии байналмилалӣ табодули таҷриба ва муаррифии имкониятҳои хизматрасонӣ дар соҳаи бонкӣ мебошад. пас аз шиносоии намоишгоҳ дар толори фарҳангии донишгоҳ конференсия бо пешниҳоди маърузаҳои илмӣ ва барномаҳои мушаххас ҷараён ёфт. аснои баромад аз ҷониби олимону донишмандон дар мавзӯъҳои маърифати молиявӣ ва зарурияти он, нақши иқтисоди рақамӣ дар рушди иқтисодию иҷтимоии мамлакат, роҳҳои пешгирии амалҳои қаллобӣ ва таъмини бехатарии истифодаи пардохтҳо дар шароити рақамикунонӣ, маърузаҳои илмӣ пешниҳод гардида баҳри самаранок истифодабарии имкониятҳои мавҷуда ва захираҳои молиявӣ, инчунин ҳифзи солимии аҳолӣ ва боз ҳам фароҳам сохтани шароити беҳтари зиндагӣ барои сокинон натиҷаи тадқиқотҳои анҷомдодашуда муаррифӣ карда шуданд. инчунин бо ҳузури онлайнӣ аз дигар кишварҳо дар шакли маҷозӣ аз ҷониби муҳаққиқон доир ба мавзӯи нақши саводнокии рақамӣ дар тавонмандсозии иқтисодии занони тоҷикистон, истифодаи зеҳни сунъӣ дар содироти тиҷорати электронӣ ва дигар масъалаҳои муҳими илмӣ маърузаҳо пешниҳод гардид. олим носирзода, хуршеди нодирхон, шаҳри кӯлоб, ахбор. дар шаҳру ноҳияҳои кишвар бахшида ба 31-солагии таъсисёбии ҳизби халқии демократии тоҷикистон таҳти унвони бо ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба сӯи ояндаи дурахшон ва босубот ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор гардиданд. гузориши ҳамкоронамон. با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر حصار همایش با شکوه حزبیان تحت عنوان تاجیکستان آزاد و صاحب استقلال وطن محبوب همه ما برگزار گردید. ناطقان عاید به تاریخ تأسیسیابی و نقش رئیس حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در بلند برداشتن آبرو و نفوذ حزب مرحله‌های بعدی فعالیت این حزب فعال سیاسی عملی شوی هدف‌های سازنده دولت و حکومت یادآور شده اشتراک فعالانه اعضا و جانبداران حزب در حیات سیاسی و اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی، تربیت و تندرستی شهروندان از جمله نسل نورس و جوان، وسعت بخشیدن کارهای سازندگی و بنیادکاری به افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و دیگر مسائل ها را تأکید کردند.
سپس به یک قطار اعضای فعال حزب که در تطبیق هدفهای سازنده دولت و حکومت مملکت سهمگذاری نموده ایستادند، سپاسنامه کمیته اجرایی مرکزی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان تقدیم کرده شد. بعد انجام همایش مراسم جایزه سپاری به غالبان آزمون‌های چهره موفق دیار تحت عنوان یک دل شویم و ملک آباد کنیم، فستیوال آزمون تشکیلات ابتدایی بهترین سال 2025 و فستیوال آزمون طعام‌های ملی و طربخانه بهترین سال 2025 برگزار گردید. غالبان آزمون‌های مذکور با دیپلم و جایزه‌ها قدرشناسی گردیدند. در این مراسم غالبان در نامیناسی‌های فعالترین وکیل مجلس وکیلان خلقی شهر حصار، تبلیغاتچی بهترین حزبی از حساب سابقه‌داران، تبلیغاتچی بهترین از حساب بانوان، تبلیغاتچی بهترین از حساب جوانان، بهترین آرایشگر موادهای تبلیغاتی حزبی و دولتی، بهترین تبلیغاتچی در صفحه‌های اجتماعی اینترنتی و وسایل اخبار عامه معین گردیده با جایزه و دیپلم قدردانی شدند. در طولانی مجلس‌های مقامات اجرایی شهری کلوب کنفرانسیا تحت عنوان با حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان به سوی آینده درخشان و با سعادت برگزار گردید که در کار آن مسئولین مقامات اجرایی شهر و ولایت ختلان، کمیته‌های اجرایی حزبی در شهر و ولایت، اعضایان و تشکیلات‌های ابتدایی، وکیلان و اعضایان تشکیلات جمعیتی سازندگان وطن اشتراک نموده حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان را در رشد و پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال مهم ارزیابی نموده ابراز داشت که در طول بیش از 13 ساله فعالیت حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان با راهبری فرزند فرزانه ملت، اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای پیشرفت و شکوفایی وطن عزیزمان سهم نظر است گذاشته است و هدف اساسی آن مردم را به زندگی آسایشته و سزاوار تلقین کردن است. در ادامه اعضایان فعال حزب اندیشه‌های خود را جهت فعالیت پرثمر این نهاد سیاسی دوام 31 سال فعالیت قید نمودند که این حزب واقعا هم منفعت‌های دولت و جامعه را در مد اول گذاشته است و در این دوره همه روزه از جانب کارمندان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر کلوب در یک جایگی با دیگر نهادهای داخلدار در حدود شهر و دهه‌های دوردست کارهای تبلیغاتی و تشویقاتی را جهت حفظ ارزش‌های ملی و دولتی، رعایت نمودن قانون‌های عملکننده کشور، استفاده ثمراناک آب و برق، به دانش اندوزی جلب نمودن جوان دختران و جوان پسران، محکوم نمودن خرافات و خرافات پرستی، جلوگیری از فرهنگ بیگانه و تبلیغ طرز حیات سالم با اصول خانه به خانه، محل به محل و دهه به دهه برگزار کرده شد که امروز نتیجه خوب به بار آورده است. در آخر یک قطار اعضایان فعال حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان با نشان سرسینگی و سپاسنامه‌ها قدردانی گردیده به اعضایان نو شهادتنامه‌های حزبی تقدیم کرده شد. رحمتعلی نظری، ایرج قربانعلی، شهر کلوب، اخبار. با عقیده متخصصان баланд бардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ дар кишти тирамоҳӣ аввалан аз шудгори саривақтӣ, интихоби тухми босифат ва таъмини намию муҳлати муайянгардида вобастагии зиёд дорад. шарҳи мутахассисони соҳа вобаста ба ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. барои гирифтани ҳосили фаровони ғалла олимони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон тавсия медиҳанд ки хоҷагидорони мамлакат дар муҳлати муайян бо интихоби тухмии босифату риояи дурусти чорабиниҳои агротехникӣ киштитирамоҳии зироатҳоро ба роҳ монанд. тавсия метиҳем дар заминҳои обӣ то 250 яъне ки килограмм дар як гектар тухми гандум ва дар заминҳои лалмӣ 180-200 килограмм ҳамино риоя кунанд. дигар масъалае ки тухми бояд сертификат дошта бошад, яъне ки мо бояд донем ки тухми дуфасла аст ё якфасла аст ва албатта дигар масъалаи асосӣ бояд коркар карда шавад бо заҳролудҳо. барои панҷазании дурусту заминаи фаровонҳосилӣ таъмини намӣ ва додани ғизои зарурӣ хеле муфид аст. гандум як хосият дорад.
гандум хосият дорад ки як давраи гузариш дорад яровизация мегӯм бо забони русӣ бо забони тоҷикӣ яъне баҳорикунонӣ вақте ки ниҳол пайдо мешавад панҷа мезанад то давраи баҳор ҳамун хунукиҳое ки то аз 0 то 5 дараҷа барои гандум ниҳол лозим аст ҳамуна гирад дар давоми 45-60 рӯз бояд ҳамуна гирад баъд устувор мешавад баъд хушабандӣ хуб мешавад яъне ки ҳосили баланд гирифта метавонем дар ҳолати дер шудан хусусияти биологӣ ки ман гуфтам агар нагирад ҳосилнокӣ то як маротиба кам мешавад. кишоварзони ноҳияи Деваштич мувофиқи дурнамо имсол бояд дар майдони 28 000 гектар замин кишти ғалладонагӣ гузаронанд. ғаллакорони бо таҷрибаи ноҳия бо истифода аз имкони мавҷуда талош менамоянд ки дар 22 000 гектар замини корами лалмӣ ва 6 000 гектар замини корами обӣ кишти тирамоҳию баҳории гандуму ҷавро сари вақт ба анҷом расонанд. саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Деваштич ба хубӣ дарк мекунанд ки аз кишти тирамоҳии ғалладонагиҳо самараи бештари иқтисодӣ ба даст овардан мумкин аст. бинобар ин то имрӯз майдони кишти тирамоҳии ғалладонагиҳоро ба бештар аз 12 600 гектар расонидаанд. барои баланд бардоштани масъулнокии зироат хоҷагидорон бо тавсияи олимони соҳа тухмиҳои серҳосили ба иқлими маҳал мувофиқро истифода карда аз кишти тирамоҳӣ ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. дар заминҳое ки масалан кӯҳистон аст аллакай борон барф шудагӣ онҳо метавонанд ки дар кишти баҳорӣ ҳам онҳо ҳосили хуб гирифта метавонанд лекин дар минтақаҳое ки гарм аст ҳаракат кунанд ки барвақттар киш кунанд. таҷрибаи кофии хоҷагидорӣ ва дар муҳлати муайян гузаронидани шудгори хушсифат ки омили фаровонҳосилӣ аст боис мегардад ки саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ аз самари меҳнат манфиат бинанд. ба ин омил албатта саривақт таъмин намудани нуриҳои минералӣ ва иҷрои бечунучарои чорабиниҳои дигари агротехникаи парвариш низ мусоидат мекунад. аз таҷриба бармеояд ки кишти тирамоҳӣ нисбати кишти баҳорӣ бартарияти бештар дорад ва ин афзалият кишоварзонро ба гирифтани ҳосили фаровону босифат ҳавасманд мегардонад. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ ҷараёни корҳои агротехникии саҳроӣ аз қабили шудгоркунӣ, яхобмониву шӯршӯӣ ва ба ин восита омодакунии заминҳои корам ба мавсими кишту кори баҳорӣ бо маром идома дорад. тибқи нақша дар фасли зимистон бояд дар майдони қариб 15 000 гектар корҳои яхобмонӣ ва дар 1000 гектар тадбирҳои шӯршӯии замин иҷро карда шавад. тафсилоти бештар дар гузариши навбатӣ. яхобмонӣ ва шӯршӯӣ аз ҷумлаи тадбирҳои муҳими агротехникӣ дар фасли зимистон ба ҳисоб рафта, кишоварзон бо ин роҳ метавонанд ба захиракунии намин, нест кардани ҳашароту зараррасонҳо, баланд бардоштани ҳосилхезии замин ва ба даст овардани маҳсулоти босифат замина гузоранд. ба гуфти олимони соҳа дар фасли зимистон новобаста аз баланд ё паст будани ҳарорати ҳаво бояд дар заминҳои кишоварзӣ ва боғу тогзор яхобмонӣ гузаронида шавад. инак бо сард шудани ҳаво кишоварзони вилояти Суғд ба тадбирҳои марбут ба яхобмониву шӯршӯӣ оғоз намуданд. дар натиҷаи мондани об дар фасли зимистон об дар сатҳи реша захира гардида барои дар аввали баҳор нағз рушд кардани растанӣ хуб мусоидат мекунад. яъне дар боғҳои ҳосилдиҳанда ҳосилдорро зиёд менамояд ва боз аҳамияти дигари яхобмонӣ ва захиравӣ ҳамин мебошад ки ҳашаротҳое ки дар қабати хокҳо мавҷуданд дар вақти яхбандӣ онҳо маҳв мегарданд нобуд мешаванд. ба таъкиди кишоварзон аҳамияти яхобмонӣ дар мавзеъҳои камоб дучанд аст. бо роҳи яхобмонӣ деҳқонон метавонанд дар давраи зимистон дар хок намнокии зиёд захира кунанд. асосан аввали баҳор гулҳои дарахти зардолу аз хунукҳои аввали баҳорӣ осеб мебинад ва ин яхобмонӣ нашнамои дарахта дер оғоз карда аз хунукҳои аввали баҳорӣ аллакай эмин нигоҳ медорад. олимони соҳа иброз медоранд ки яхобмонӣ дар ин давра бояд ба монанди обмонии баҳорӣ мӯътадил гузарад, зеро зиёд шудани намнокӣ ҳам боиси косташавии қобилияти обу ҳавогузаронии хок мегардад. меъёри обёрӣ ҳангоми яхобмонӣ аз таркиби механикии хок вобаста аст.
اگر ترکیب مکانیکی خاک سبک باشد 600-800 متر کوب به یک گکتار در دام یک دو روز مانده می شود. اگر ترکیب مکانیکی خاک میانه باشد از 800 تا 1000 متر کوب به یک گکتار در دام 2-3 روز. اگر ترکیب مکانیک خاک وزنین باشد 1000 تا 1200 متر کوب به یک گکتار در دام 3-4 روز باید مانده شود. хоҷагидорони вилояти суғд иҷрои тадбирҳои яхобмонӣ ва шӯршӯиро дар асоси дастуру маслиҳати олимони соҳа ба роҳ монда дар ин давра асосан аз обҳои худҷорӣ истифода мебаранд. манбаи асосии обҳои худҷорӣ дар вилоят каналу дарёҳои хурди исфара, хоҷабақирғон, оқсу, исфана, чашмаҳои деҳмой ва сою шохобҳои шаҳру ноҳияҳои ашт, кӯҳистони мастшоҳ, айнӣ, панҷакен, шаҳристон, истарафшан, деваштиш ба ҳисоб рафта кишоварзон ин фурсати муносиб ро самаранок истифода мебаранд ва яхобмониро вусъат мебахшанд. аксарияти заминҳои вилояти суғд ин заминҳои шӯрнокӯшон баланд. мо бояд дар ин заминҳо хусусан дар ноҳияҳои бобоҷон ғафуров, шаҳри канибодом, ноҳияи ашт бояд яхобмонии заминҳоро ҷорӣ намоем. вақте ки мо як маротиба ду маротиба бо меъёрҳои зарурӣ об монем агар шӯрнокии замин паст мешавад ва ин барои баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо шароити мусоид фароҳам меорад. омили дигаре ки боиси ба даст овардани ҳосили босифату фаровон мегардад ба шаклдарории дурусти дарахтони боғоти сермаҳсул ба ҳисоб меравад. ҳамасола чунин тадбирро боғдорони вилояти суғд вобаста ба иқлими маҳал сари вақт амалӣ менамоянд. дар ҳамин шабон рӯзо ҳама дарахтони мевадиҳандаро буриш гузарондан мумкин аст. агар намнокии ҳаво баланд бошаду шамол сахт бошад то ҳарорати минус 2-3 градус буридани тамоми дарахтони мевадиҳанда мумкин. лекин агар шамол не ҳаво хушк бошад то ҳарорати 6 градуса буридан мумкин аст. ҳоло дар вилоят бештар аз 70 000 гектар боғу токзор мавҷуд аст. боғдорони вилояти суғд дар давоми соли равон зиёда аз 260 000 тонна мева истеҳсол намуданд. абдуваҳоби абдусаттор, дилшод юсуфӣ, вилояти суғд, ахбор. در صحیفه نوبتی همکارانمون شما را با خبرها از خارج کشور آشنا می‌سازند. در перу лағжиши замин ба ду қайиқе ки дар соҳил истода буданд зарба зад. طبق маълумоти охирин дар ин фоҷиа 12 нафар аз мусофирон ҳалок ва 20 тани дигар ҷароҳат бардоштанд. ҳанӯз ҳам даҳу мусофирон бедарак гуфта мешавад. ҳодиса дар минтақаи амазонии Укаяли рух дод. миқдори зиёди лой ва санг бар ду қайиқи дар зери бора буда фуруд омад ки дар натиҷа яке аз қайиқҳо якбора ғарқ шуд. дуввуми бошад сахт осеб дида баъдан зери об рафт. гуфта мешавад ки дар болои қайиқҳо сокинони маҳаллӣ, кӯдакон, омӯзгорон ва табибон қарор доштанд. ба гуфтаи наҷотдиҳандагон ҷараёни об ва гирдбодҳои дарё пурқувват буда ва кори онҳо монеа эҷод мекунад. ҳукуматдорон хабар медиҳанд ки шумораи дақиқи мусофирон маълум нест, зеро бисёре аз онҳо бидуни чипта сафар мекарданд. наздикону пайвандони бенишоншудагон дар соҳил ҷамъ омада интизори хабарҳои нав ҳастанд. ҷустуҷӯ ва корҳои наҷот идома дорад. дар ҷопон дар натиҷаи бориши барфи зиёд садамаҳои нақлиётӣ дар кишвар зиёд гашт. дар музофоти миягаи кишвар 13 мошин дар натиҷаи яхбандӣ лағжида аз роҳ баромаданд. ҳамчунин дар кишвар ҳаракати қатораҳои роҳи оҳан ва парвози ҳавопаймоҳо муваққатан қатъ гардид. дар бораи осебдидагон маълумот дода нашудааст. обуҳавошиносон сокинонро ҳушдор доданд ки дар робита ба хатари тармафарроӣ эҳтиёткор бошанд. пас аз ислоҳот лоиҳаи буҷаи созмон беш аз 3 миллиард долларро ташкил медиҳад. созмон нақшаи ихтисори 2500 корманди худро таҳия намудааст ва тақрибан 200 мутахассиси дигар бо хароҷоти камтар ба шаҳрҳо интиқол дода мешаванд. асосан тағйирот ба 3 самти асосии фаъолияти созмони милали муттаҳид, сулҳ ва амният, ҳуқуқи инсон ва рушди устувор равона гаштааст. дар айни замон барномаи мазкур барои кишварҳои камтар рушдёфта бетағйир боқӣ мемонад. بیننده های گرامی بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. سلامت و خانه آباد بمانید.